ҷанозаи 5 нафар узви як хонаводаи сокини деҳаи кавкарези ноҳияи Файзободро, ки дар Русия бар асари садамаи нақлиётӣ кушта шуданд, наздики зуҳри рӯзи шанбеи 8 декабр ба зодгоҳашон оварданд. маросими ҷанозаи Садбарг Мирзоалиеваи 58-сола, набираҳояш Доро Сарахонзодаи 22-сола, Юнуси 5-сола, Маҳинаи 29-сола ва Умарҷони 10-сола бо ҳузури садҳо нафар аз наздикону ҳамсояҳо дар манзили зисташон баргузор шуд. дар ин мусибатзадо мо кампери бочамай, бачаи акамай, бачаи апамай, набираи апамай, духтарчаи апа. наздикони қурбоншудаҳо мегӯянд, садама субҳи барвақти 6 декабр рух додааст. мошини тамғаи ВАЗ 2114 бо ҳомили қурбоншудаҳо, ки як ҷавони 18-солаи рус бесанади ронандагӣ идора мекардааст, ба самти муқобил баромада ва сар ба сар ба як микроавтобуси ёрии таъҷилӣ бархӯрдааст. Dar ya